Шоми шумо бахайр, бинандагони азиз, мухлисони футбол. Барномаи баъд аз бозӣ шурӯъ мегардад ва чун вохӯрии мунтахаби футболи кишварро дар бозии дуюми мусобиқоти аввалине, ки барои дарёфти ҷоми миллатҳои кишварҳои Ассотсиатсияи футболи Осиёи Марказӣ дар шаҳри Тошканд ҷараён дорад, мо бо ҳам тамошо кардем. Буданд ҷузъиёт, мушкилот, муваффақият, он маҷмӯи кӯшишу талошҳое, ки албатта бо сухан арзиш дорад, ва сари ин мавзӯъ боз ҳам гуфтаҳои бештару зиёдтар мо ва коршиноси ҳамешаи барномаҳои футболии мо Зоир Бобоев албатта боз ҳам бештару зиёдтар шурӯъ мегарданд. Як бори дигар хайрамақдам, хуш омадед. Акнун мо бозиро тамошо кардем ва хулосаи мову шумо дар доираи сабқате, ки имрӯз сурат гирифт. Пеш аз ҳама аз ҳамин сар мекунам, ки мо бояд хурсанд шавем. Аз чӣ хурсанд шавем? Аз як холи гирифтагимон. Метонистем, ки бозиро бойтем, ҳатто бозем. Яъне ки мо дидем, ки дар дақиқаҳои аввал пеналти шуд. Баъд аз пеналти мо мебинем, ки команда боз ба хатоиҳо роҳ метиҳанд. Аслан мо гирем, дар ҳамин бозӣ чӣ дифои мо ва чӣ дифои ҳариф бисёр заифона баромад карданд. Бетаваҷҷӯҳ мекунем акун бо далел, бо аснод, бо фактҳои мушаххасе, ки албатта мову шумо инҷо ҳам дар даст дорем. Дақиқаи чорум шурӯъ мекунем. Аз ҳамин лаҳза Алишер чӣ гуна Алишер, Манучер ба Алишер, Алишер боша, зарба нодуруст. Бисёр хуб мешуд, ки зарбаи хуб мешуд. Албатта, як бинед, ки аз маркази майдон, бале, аз маркази майдон бозингари мо Ҳаннонов бо сар хеле хуб як партов мекунад. Манучер Ҷалилов хеле хуб метиҳад. Агар ҳамин гуфти шумо, агар боз ба Манучер медод, бисёр хуб. Лекин инҷа зарбаи задагиам зарба бояд зарбаи қавӣ бояд мешуд. Лекин новобаста ин, мо аз ҳамин 100% гуфтан мумкин аст, истифода бурда натонистем. Бо як бори дига мебинем. Ҳеҷ хел бисёр хуб мешуд, ки агар ба Манучер пас дода мешуд, ҳолати нобозӣ намешуд дар инҷа. Саломат бошед. Чун дақиқаи чорумро мо мушаххасан як лаҳза ёдовар шудем, боз ҳам фурсат фароҳам мешавад. Дақиқаи 12-ҳум хатогии Ваҳдат Ҳаноновро дар бозии имрӯза мебинем. Инҷа бо сар бозӣ кардан дар кор, бо пой тупа гардондан дар кор буд. Бо сар он вақте бозӣ мекунанд, ки туп дар дуюм ошёна аст. Туп метавонист, ки бо пой тупа гардонад. Хатогие, ки чун аз марказ хатоӣ, ҳамин эҳсосот дода мешаванд. Сарчашмаи анаму сарчашмаи иштибоҳро. Иштибоҳ, иштибоҳ, бале, эҳсосот дода мешаванд. Инҷа бозингар мо наметавонистем, ки бозингари мо бо даст бозӣ кард, дастосуни пушт буд, туп ба даст расид. Ман фикр мекунам, ки дар ҳаминҷа довар Зоир Ҷурабоев, довар, ба фикри ман, мумкин хатоиам кунам, бо доварои мо мара ислом мекунанд, ҳаминҷа камакак мумкин, ки довар ҳатто метавонист натиҳад, лекин ки инҷа мо мебинем, ки камта бо даст шад аз пушт гирифтааст. Самти ҳаракати туп ҷониби даст ё самт даст ҷониби туп? Даст ҷониби туп шуд. Даст ҷониби туп шуд. Биёд, акнун таваҷҷӯҳ, як бори дигар, биёд, як бори дигар ҳамин лаҳзаро бубинем. Як партов, нигоҳ партов, бозингари мо. Иштибоҳи Ваҳдат. Иштибоҳи Ваҳдат. Бо сар бояд бозӣ намекард, бо сар бозӣ мекунад. Инҷа бо нигоҳ, бо нестанд бозингарони мо, бозингарони аз минтақаи чап. Бале, чапа набуданд, ки ин вақт тупи 11 метра таъин карда. Бояд, ки ҳама вақт ҷоя пур кунанд футболбозони ниммуҳофизатгари мо. Марҳамат, бо як бори дига мебинем. Нигоҳ кунед, пушт дуруст инҷа, ана даста мегам. Дар ҳамон пушт нигоҳ медошт, намешуд. Лоақал 2-3 сонияи дигар. Бале. Андаке эҳсосоти Зоир. Эҳсосот ин бисёр футболбозон эҳсосот дода шуд. Ҷалиловҳо бозина пеш да мо гуфтем, ба эҳсосот, ҳамин эҳсосот ки набошад, мисол ки бачаҳои бисёр дорем, бозингарони хубанд, таҷрибаи хуб доранд, лекин эҳсосот дода шудан дар ҳамин бозиҳо. Пӯшида нест, ки садандарсад Зоир Ҷурабоев инҷо ҳам ба хатогӣ роҳ дод, баъди оне ки Ваҳдат Ҳамнонов ин ҳолатро овард. Инҷа мо дилзанак шудем, ки дарвозабони мо мегирад, лекин бо дарвозабони мо нишон дод, ки дуюм пеналтия бо мегирам. Ҳоло ба ин мавзӯъ бармегардем, ҳоло фурсат ҳаст, саросима намешавем. Бале. Акнун лаҳзае, ки Рустам Ятимов Гарчанде ки шумо, мо ҳамамон хати роҳбарият шита гуфтем, ки мегирад, барои ки дарвозабони хуб аст. Оиди пеналтиам пеналтиҳои хуба гирифта буд, мо дида будем, ҳама шоҳид шуда будем. Мушкил буд, бисёр мушкил буд. Бо маҳорати бисёр хуб гол зада шудааст. Саҳан Саид Ал Ҳайваил. Саҳан Саид ин голро ба самар расонид. Шумораи 20. Бале, мо ба дақиқаи 17 акнун Манучеҳр Сафаровро мебинем. Ҳоло бибинем инҷо Алиҷони Айнӣ, Эҳсони Панҷшанбе. Як комбинатсияи хеле хуб мо тупа дошта тонистем. Бинем панҷум, шашум пас, марҳамат, пасҳои хуб. Ҳафтум, ҳаштум, нуҳум. Бисёр хуб. Ана мехоҳем мо бояд ҳамин бозӣ кунем. Як зарбаи хеле хуби Манучеҳр Сафаров, бисёр як зарбаи хуб буд. Ҳамин хел мо бозӣ кунем бояд аз аввали бозӣ, яъне ки мо идора карда тонем тупа, мо ҳатто тонем ки ба зарба ба дарвоза занем. Бисёр як хуб аст ҳамин ҷо. Комбинатсияи хеле олиҷаноб. Олиҷанобе ки ба фикри ман ба зидди Ӯзбекистон мо ҳамин хел комбинатсияҳои зиёд мекунем ва фикр мекунам ки ҳам партовҳои тӯлонӣ ва ҳам кӯтоҳ дар таркиб доштанд. Бале, ҳам кӯтоҳ ҳам партовҳои тӯлонӣ бисёр хуб буд. Мана бо як бор дигар назар мекунем, бинед чӣ хел хуб мо метавонем. Эҳсон Амирбек Ҷурабоев баъдан аз канори рост. Алишер Ҷалилов буд дар инҷа. Манучеҳр Сафаров. Ин зарбаи хеле хуб, бисёр хуб зарба буд, бовар кунед. Ҷолибтарин, як хеле диданӣ ва хеле фикр мекунам ки ибратбахш ҳам буд. Ҳамин лаҳзаҳо моро аввалин зарбаи кунҷие ки мо задем акун дар бозии қисми аввал. Дақиқаи 29 шурӯъ шуд. Парвизҷон Умарбоев ин корро ба анҷом мерасонад. Партофти хуб, зарба будааст. Дағалӣ дар пеши дарвоза буд. Ҳамин мо ҳамин хел гирем, агар тупҳои ҷаримавию ва тупҳое ки аз кунҷ партоф мешавад, ҳамин ба фикри ман ки тими мо камта омодагӣ гирам ба бозии охироне ки дар гурӯҳ аст, бозии Ӯзбекистон. Ҳоло бибинем ҳамин лаҳзаро. Дақиқаи 41 кор ба ҳамон зина, ба самти охир, ба нуқтаи бале ниҳоӣ таваҷҷӯҳ мекунем. Мо мебинем ки баъд аз голи сардода мо тонистем ки омодагӣ гирем ва мо тонистем ки як чанд лаҳзаҳои хуба голзания яъне аз даст натиҳем. Ва инҷа мебинем ки як дағалона ба зидди футболбозони мо дағалона рафтор мекунем ва довар корди зарда метиҳад. Ҳамин хел гирем агар Панҷшанбе бисёр як Эҳсонҷон бисёр як тупҳои ҷарима хуб мезанад ва хуб иҷро ҳам мекунад, чӣ дар чемпионат дар бозии Истиқлол ва чӣ берун аз. Эҳсон дар иҷрои зарбаҳои стандартӣ ва дар маҷмӯъ дар бунёди ҳар як мансубаи тими мунтахаб бисёр нақши алоҳидаи худро дорад. Бале, бале. Ҳолати стандартӣ. Мана мо мебинем ки омодагӣ мегиранд. Мавқеи бозингаронро биё як лаҳза таваҷҷӯҳ кунем. Ҳатто Зоҳир Ҷурабоев ҳам ба ҳуҷум гузашт ки дар ҷаримагоҳ ҳаст. 2, 4, 6, 7 нафар. 7 нафар. 2, 4, 6. 6 нафар. 6 нафар. 4, 6 бо худи ҳафтум. Нафари ҳафтум. Ҳафтум. Ҳаштум мешуд бо хубтар. Аҳа. Аҳсан. Инҷа аҳсан гуфтан дар кор барои ҳам мураббиёи муҳтарам ки дар ин тупҳои ҷаримавӣ кор карданд. Як иқдоми хуб ин нишон медиҳад ки мо метавонем ҳамин хел тупҳои ҷарима ҳамин хел бозӣ кунем. Метавонем ҳатто гол ҳам мешавад. Рост ба дарвозабон занд, новобаста ин мо гуфтанем ки дарвозабон ҳам хуб баромад кард ва бачаҳои мо ҳам зарбаи бисёр хуб зада шуд. Ду ҷолибтарин мансуба гӯем, ду ҷолибтарин комбинатсия ки дар қисми аввал буд. Аввалан Манучеҳр корро чӣ гуна шурӯъ кард, ин ҳам аз худи Эҳсон манша гирифт. Ва ин дафъа низ худи Эҳсон ин корро шурӯъ кард. Ин корро шурӯъ кард, бале. Аз ҳамин мо мебинем ки баъд аз гол сар додан бачаҳои мо як ҳиссиёти дигар пайдо мекунанд. Марҳамат мекунем як партофти хуб зарба, инҷа гол, аҳсан. Агар ҳамин комбинатсия бо мо мехоҳем ки тамошо кунӣ, тамошо кунӣ. Офарин. Бисёр як Сафаров партофти бисёр хуб кард. Партофте ки Манучеҳр на дарвозабон метавонист гирифта, на дифоъгарон. Ва боз нақши Эҳсон. Бо нақши Эҳсон, Эҳсон як самти ҳаракати дро комилан ба пушти по тағйир дод, фазо ба вуҷуд овард. Бисёр як аз коргардон Фирӯз Бахтибеков хоҳиш мекунем, як бори дигар бетаваҷҷӯҳ мекунем. Бале. Ана ҳамин лаҳза Манучеҳр. Сафаров. Сафаров чӣ? Эҳсон. Эҳсон ва боз Манучер Ҷалилов. Гуфти вай ки як шедевр гуфтан мумкин аст. Бисёр хуб. Ваҳдат, Ваҳдат иштибоҳашро ҷуброн кард. Ҷуброн кард, офарин. Мебинем, ки Ваҳдат Ҳанонов ҳақиқатан яке аз бозингарони хубтарини мо ҳастанд, гарчанде ки ба фикри ман бо камакак захмиам доранд, но новобаста бисёр моро хурсанд карданд ба ин голи задагишон ва мардуми моро хурсанд карданд, ки тими миллии мо ҳисоба дуранг карданд. Парчам парафшон мешавад, бархе як гӯшаи, дар як гӯшаи мухлисон. Ин голе ки зада шуд, дар ҳар як хонадон хурсандӣ аст, дар ҳар як. Бинед, бо як гол дига. Ана ҳаминоя мо бисёртар бояд истифода барем, ана ҳамихе мо бояд бозӣ кунем бо тимҳои беҳтарини Осиё. Қисми аввали бозӣ чун дидем, ки бо ҳамин натиҷа хотима ёфт. 1-1. Бале, ду ҳолати ғароиб, ҷолиб, ҳам намуна, ҳам ибратбахш, ҳам бисёр умедвориҳои моро ҳам қавитар кард ба натиҷаи бозӣ дар қисми дуввум. Қаноатмандед аз ҳолате, ки ба амал омад то хотимаи қисми аввал? Бале, қаноатмандам, барои чи ки Аз кадом самт норизоед, ҳолате ки мо мушоҳида? Норозигии ман аз он самте аст, ки бозингароне, ки таҷрибаи бою қавӣ доранд, дар бозиҳои бар зидди мо, гирем агар Ҷопон бозӣ кардем ё ки дар кубоки чемпионо мо, гирем агар Ҷалилуфу бар зидди беҳтарин командаи Осиё Алайн метавонанд, дар ин бозӣ, як бозии оддии кафа камакак ба эҳсосот дода шуданд ва фикр мекунам, ки дар оянда ин эҳсосотҳо аз байн меравад ва бачаҳои мо омодагишона чӣ дақиқаҳои охиронда 10 нафара нишон доданд, ки мо ҳатто ҳашт нафара, ну нафара ҳам метавонем ҳиссиёти тоҷикимона нишон диҳем. Боз чӣ нуқс мавҷуд буд аз нигоҳи шумо? Дар командаи тими мо мушкилотро? Мушкилот организация бозӣ мегӯянд, яъне ки ташкил кардани бозӣ бештар. Аз дифоъ бисёр заифона аст, яъне ки суръат надорад, тез тез бозӣ намекунем мо, яъне ки ҳамон мавқее ки пространство мегӯям, мавқеи холира бозингари мо ҳаракат мекунад, ки тупа дорад. Уҷа тупа доштан дар кор нест аслан. Канориё ки марказиё тез ҳамин мавқеа бо як сурати тез гузаштан дар кор аст. Ҳамин чи дидан намешавад. Баъд дидан намешавад, ки бачаҳо бетӯб шуда намешаванд аслан. Мо аз тарафи ҳуҷумкунандаҳо гирем агар, ҳуҷумкунандаҳои мо фақат истода талаб мекунанд. Набояд, ихе дар мавқеъ меистанд, талаб мекунанд. Коркарди баъдии тӯбро. Бетӯб ҳаракат намекунанд, ки як ҷое холӣ кунанд барои ниммуҳофизатгарон ҳамон мавқея. Яъне ҳаракат фақат мехоҳанд ба тӯб бояд бошад, ки фикр мекунам, ки мураббиёи муҳтарам ба зидди Ӯзбекистон кор мекунанд ва ҳама хуб мешавад. Хатти нимуҳофизат мо киро мушоҳида накардем? Алишере, ки дар бозии мо надидем Алишер Ҷалилова дар ҳамин бозӣ, ба истиснои дақиқаи чоруме, ки як мансубаи зебо дошт. Мансубаи зебое, ки метавонист голам занад, метавонист як партопи хуб ба бародари худаш кунад. Фурсати хеле як ҷолиб. Комбинатсияи хуб буд, аз тарафи Манучер дода мешавад, аз тараф гирем, аз тарафи нимуҳофизатгари мо як партофти хуб ба Манучер Ҷалилов, Манучер Ҷалилов ба Алишер, Алишер зарбаи Фосилаи хеле наздик, партофти кӯтоҳу саривақтӣ лозим буд. Инҷа як ҳаяҷон ба дода шуда. Медонем, ки зарбаҳои хубам доранд ин футболбозон. Ташаккур. Як чиз дигар, ки аҳсан, аҳсан ба дарвозабони мо. Агар шумо пурсед, ки барои чи ман хурсанд ҳастам, ман хурсандам аз ҳамин бачаак, дарвозабони Истиқлол. Ҳоло биёд боз бо далели мушаххас, бо он ҷаримаи 11 метре, ки илҳом гирифтем, интизоранд. Бале. Биёд, як лаҳза таваҷҷӯҳ мекунем. Мо хулосаи мушаххаси худро баён кардем роҷеъ ба қисми аввали дидоре, ки инҷо ҳам бо ҳамон далелҳои амиқу саҳеҳ бо як бори дигар ба тамошобинон инро ҳам исбот намудем. Ташаккур. Қисми дуюм чун шурӯъ гардид, дақиқаи аввали қисми дуюмро биёед якҷо тамошо кунем. Як маҳорати хуб, партоф, инҷа мебинем, чӣ нигоҳ кунем. Коркарди Алишер. Оҳ. Парвиз. Парвиз Умарбоев, бозингаре, ки дар як аз давраҳои Аврупост. Ҳаяҷон, боз ҳаяҷон ва ҳушёрӣ аз даст додан, русо бдительность мегӯянд, ҳамин чи дида намешавад. Нигоҳ кунед, чи хеле партофти хуб метиҳад. Бо дигар чӣ кардан дар кор буд? Инҷо маҳората нишон додан, техникаи зарба, зарбаи хуб ба дарвоза буд. Лекин бинед, техника дар муқобили ӯ фишороварӣ ҳам чандон бештар набуд. Биёд, як бор дигар бибинем. Бале. Метавонист, ки тӯбро аввалан идора кунад. Идора кунад, ба зарба занад. Ҳамин агар мо ҳаминҷо ҳамин ситуация, ҳамин ҳолата мо агар мезадем, донед, ки аллакай натиҷа, тақдири бозӣ ҳал фасл мешуд. Ҳал мешуд. Як бори дигар ҳам таваҷҷӯҳ кунем. Бисёр хуб, як комбинатсияи хуб. Дар қисми аввал ҳам дидем комбинатсияи хуб, дар қисми дуюм мо метавонем, марҳамат. Аввали бозӣ, дар қисми аввал, дақиқаи чаҳорум ҳам ҳамин ҳолат буд, дақиқаи аввали қисми дуюм. Мо чуноне гуфтем, ки ҳар ду команда дифоъмон сустае, чӣ дифои Аман ва чӣ дифои мо имрӯз бозида суст бозӣ карданд. Фақат дарвозабони мо аҳсан гуфтанд дар коре, ки ба дараҷаи сатҳи баланд бозӣ кард. Ташаккур. Дақиқаи 46-ум хатогии Ҳаноновро боз як бори дигар мебинем, чун дар қисми аввал ҷуброн кард, аммо боз ҳам дар дақиқаҳои аввали қисми дуюм. Як бори дигар биё, таваҷҷӯҳ кунем. Инҷа мо ҳуҷуми мо. Манучер. Манучер. Ҷалилу, Парвиз Умарбоев. Ана ҳамин ҳолате, ки Парвизу ҳоло фурсат. Бисёр тупа хуб мебинем, ки тупа мо контрол кардан метавонем. Инҷа хатоии бозингари маркази мо ва марҳамат, мебинем, Ваҳдат, хатои калон буд. Лекин инҷа дар бори дига мо гуфтан дар кор, ки ман раҳмат ба ин бозингарои аманӣ мегӯм, ки и хел партофтҳои хело хуб мекунанд, ки ба манфиати мо аст. Хатар дошт. Хатари сахт дошт. Хатар дошт, хатари сахт дошт. Командаҳои беҳтарин дида метавонам як партофти, як паси хуб тиҳанд, 21-ум номердан гола мезад ва ям метавонист занад. Лекин ино ҳам эҳсосот, ҳаяҷон. Барои чи, барои чи ино эҳсосот дода шуданд? Барои чи командаи Аман фикр мекунам, инҷа ҷавоно бисёранд. Зоҳир Сулаймон, бале, ҷавон. Ҷавоно бисёранд ва дар ҳарос буданд, вақте ки номҳои футболбози моро мегиранд. Мисол гирем, ки Булғория, мисол гирем, Шахтёри Донецк, мисол гирем, Узбекистон, беҳтарин командаҳои Узбекистон, яъне ки инҳо бисёр легионерои мо. Амон дар бораи варзишгари шумораи 8 сухан гуфтем, ки Зоҳид Сулаймон. Як бозингари ҷавоне, ки бисёр техникаи суст дорад. Маълум аст, ки дар тими мунтахаб нав даъват шудааст. Худшам метавонист рава занад, лекин аз дута пасои хуб нақш шуд, ки гол зада натонистам. Барои аҳсан ба ин футбол буд. Зоҳир ин корро сомон дода натавонист. Мо ба дақиқаи 48-ум таваҷҷӯҳ мекунем, ки ҷои он нуқтае, ки Алиҷони Айнӣ андаке ба андаке не, ҷиддӣ ба саросима гиро дод. Биёд, як бори дигар Манучер Ҷалилов беҳтарин фурсатро бибинед. Мебинем, ки мо, нигоҳ кунем, мебинем, ки мо ҳам се фурсате доштем, ки гол занем. Дар қисми дуюм. Бале, онҳо метавонистанд дар қисми якум, мо метавонистем. Дар 5 дақиқа, дар 4 дақиқаи қисми аввал. Қисми дуюм. Дуюми аввали бозӣ. Аввали бозӣ, дар 4 дақиқаи қисми аввали бозӣ. Биёд, як бори дигар. Аз 46-ум то 50-ум дақиқа. Манучер имконияти зарбазанӣ надошт, лекин бисёр партофти хуб. Кард, партофти хуб кард. Алиҷони Айниам бозингари ҷавон, фикр агар бандара пурсед, ки чӣ хел зарба мезад, зарба бояд ба замин зада мешуд, бояд андаке баландтар буд, баланд буд, лекин дарвозабонам ба фикрам иҷа дастош ҳамин ҳолате, ки гардон. Ҳамин сарчашмаи ҳамон комбинатсияро Манучер чун ифтитоҳ кард, баъдад Парвизҷон Умарбой омад, баъдан худи Манучер. Мо мебинем, ки ҳамоҳангӣ Панҷшанбеев, Парвизҷон Умарбоев, Манучер, Манучер, Алишеру боз Манучер Сафаров. Бале, як ҳамоҳангӣ. Ана ин бозии мо, ана ин бозии тоҷиконаи мо, ана ин бояд бисёртар бошад. Зебогии футбол. Агар мо бо туркмано ҳамин хел бозӣ мекардем, бо командаи Туркманистон, мо ба пирӯзӣ ноил мешудем. Ҳеҷ гап не, ин бозиҳои каф аст, санҷиш аст. Фикр мекунам, ки аз бозӣ ба бозӣ мо беҳтар бозӣ дорем. Ана ҳамин лаҳза. Ҳар он камбудие, ки мо мегем, яъне ки мо дилсӯзона мегем, барое ки миллати мо, мамлакати моро ин бачаҳако имрӯз ҳимоя мекунанд ва ҳамин камбудиёта бояд мураббиёи муҳтарам кор кунанд ва мо ҳама даст ба даст мухлисӣ кунем. Бале, биёд, акнун таваҷҷӯҳ мекунем ба ҳолате, ки моро мушкилот фарогир шуд. Фарогирӣ шуд. Ман, марҳамат, инҷа бо мебинем, бисёр як хатоиё, хатои дағал ҳам гӯем, хатои ба даст бозӣ кардани даст бозӣ кардани. Табрез. Ба ростӣ ки ман надидам, ки вай ба даст бозӣ кунад. Мумкин ки як ҷа VAR мешуд. Ба монанди Зоир Ҷурабоев чандон маълум нест. Маълум набуд, ман надидам. Мисоли ман дар ҳайрат мондам, ки барои чӣ пеналти бошад. Мо мушаххасан Зоирро метавонистем инҷо гунаҳгор кунем. Бале, бале, бале. Лекин ба ростӣ намоён нест. Хатои аз инҷа сар шудаги мо Ваҳдат Ҳаннонов, бисёр хатои сахт, ва чунин бозингар бояд ихи хатоӣ накунад. Ман фикр мекунам, дар чемпионати Эрон бачаҳое ки мо ихи бозӣ намекунанд. Ин ҳами туп кати ҳам бозингара мегирад, мебарад аут, тарафи аут. Барои инҷа камакак ман хостам ва ҳатто дарвозабонро раҳмат гӯем, барои чи ки зарбара гардон. Салоҳ Саид Яҳё. Ана инҷа мо айҷо ҳардумон хестем, ҳама дил дар даст будем ва гуфтем, ки намезанад. Ҳамин хел буд ё не? Эҳсос ба ростӣ касе бовар кунад ё на, ин ҳолати хеле табиӣ буд, чун фурсате ки Шумо савол додед, ки мезанад, ман гуфтам, ки намезанад. Гуфтед, барои чӣ? Барои чӣ ки дарвозабон як бор зан, ин дарвозабони хуб аст ва ман фикр мекунам, ки ин дарвозабони мо ин тупа мегирад. Яке ҳамин хелам шуд. Муҳсин Салаҳ. Рақами 12. Ин нафари дигар аст, чун дар қисми бале рақами дигар. Шумораи 20 буд. Муҳсин Салаҳ рақами 12 аст, назди ҷаримаи 11 метр омад. Мураббиёт як одама ду бор намондан задан ё барои аввай и кас мезанад, лекин дарвозабони мо бори дигар нишон медиҳад, ки ман дарвозабони асосии командаи тими миллии Тоҷикистон ҳастам. Рустам Ятимов, аҳсан, додарҷон, ханзан, марҳамат. Истиқлоли Душанбе, дарвозабони беҳтарини мо, ки дар инҷа нишон дод бори дигар. Саломат бошед. Ва дар хусуси Табрез чӣ бояд гуфт? Табрез ду ҳолате ки бозӣ кард, ба даст тубро, як бори дигар ҳам корти зард гирифт ва ҳамон муҷозот ба хотире ки афтида тубро бо даст баргардонид. Ба фикри банда, ки бояд ки мураббиёни муҳтарам дар бозиҳои пеш истода бо ҳама хато, чӣ дифоъ, чӣ ниммуҳофизатгар, чӣ ҳуҷум, бояд ки хеле чуқур фикр кунанд ва ин хатоёро агар ислоҳ кунанд бояд, ва мо ба як командаи хуб табдил мегардем. Ҳамин хелам мешавад. Ин бояд шавад. Вазъиятҳое ки буданд, акнун мо чун бештар ҳамон ҳолати хеле ҳаяҷону ва корди сурх гирифтани мо, бо 10 каса мондан, ҳамин 10 каса мондан, бисёрҳо рӯафтода мешаванд. Лекин мо мебинем, ки бачакҳои мо рӯафтода набошанд, баръакс, сарҷамона бозиро ба 1-1 ба анҷом расонданд, ки мо бисёр хурсанд шудем. Пеш аз бозиам ман ба шумо гуфта будам, ки мо бисёр намехоҳем, ки дуранг шавад. Таваҷҷӯҳ мекунем ба имконияти меҳмонон. Мо ҳама меҳмонем дар он ҷо, ба дастаи ҳариф. Бисёр як зарбаи хуб буд. Дифоъгарон ва бозингарони дар марказ, аҷоибот, ки барои чӣ тарафи туп ягон бозингар намеравад, мемонанд, ки тупа зарба зананд. Ҳамин нодурустие, яке нодурустӣ. Бояд яке ай бозингаро тез рафта пеши тупа бояд гирад. Лекин ибинед, нигоҳ кунед, ман инҷа мебинем, ҳеҷ ка нест дар марказ. Ҷамил Ал Саад, нафаре ки дар хатти дифоъ аст, таҳти рақами 23, инҷо ҳам фурсат ва имконияти барои бачаҳои мо бисёр мушкил буд. 10 нафара бинед, ки ҳама дар оқибем мо, сар карда аз дарвозабони, 10 нафар мо дифоъ мекунем. Дуруст ё не? Дуруст. Баъди дақиқаи 52. Бале, баъди 52. Ҳаминҷа фикри Зоир Бобоев, мутахассис, мураббӣ: ман ҳеҷ вақт яке аз ҳуҷумкунандаҳои оқиф намемондум, бояд дар пеш меистод. Барои чи? Вақте дар пеш меистад, ин ду нафар бо ҳуҷум дар намегзаранд. Фаҳмидам, хай, ман тренерам, мураббиё мефаҳмам, ки мехоҳанд бозиро чи 1-1 кунанд. Агар шумо фикр як каса мо монем, ҳамин вақт контр ҳуҷум кунем, мо чӣ кор мекунем? Метавонем ба пирӯзӣ расем. Хайр, ки инҷа мураббиё хостанд, ки ҳамин бозӣ ба ҳисоби дуранг шавад. Лекин дар оянда фикри банда ин аст, ки бояд як кас бистад. Дақиқаи 73-мо таваҷҷӯҳ мекунем. Акнун як бозигузорӣ андаке. 10 нафарам бинед, чӣ хуб бачаҳои мо тупа идора мекунанд, бисёр хуб. Инҷа гуфтан дар кор аст, ки тими Омонам тими пурқувват нест. Мо бибинем, ки заифии тими Омон дар марказ, дар дифоъ. Мо гуфтем, ҳақиқатан тиме ки мо мехоҳем, ранги тими Ӯзбекистон нест. Барои чӣ ман мегӯям, ки мо бо ӯзбекҳо хубтар баромад мекунем? Барои чӣ? Барои ки тими Ӯзбекистон ҳақиқатан да хуб аст аз ҳама ҷиҳата. Эҳсон ҳоло кори хуб кард, рост, кор карди ту ба ҳамон. Бинед, аз комбинатсия хеле хуб идора кардани тӯб, марҳамат, ҳеҷ кай ҳуҷум намекунанд. Эҳсон зарба мегаранд, Эҳсон Панҷшанбе як зарбаи, ин зарбаҳои хубам дорад, камакак ноомадам гӯем, хатоӣ намекунем. Будан ҳаминое ки дар камбудӣ кор мекунем ва боварӣ мекунем, ки мо аз ҳамин гурӯҳ мебуроем. Боварии ман ҳамчун мутахассис ҳаст, ки мо метавонем аз гурӯҳ буроем. Камакак бояд дар камбудиҳо кор кард. Баъди дақиқаи 80-ум андаке вазъият дар ҷаримагоҳи мо мушкилтар шуд. Мушкилтар шуд. Бачаҳо фикр мекунанд, ки камакак хаста шуданд. Инҷа мураббиёи муҳтарам бояд як чанд нафара иваз мекарданд, лекин ҳамин набуд. Баъд дар охир мо дидем, ки ивазам карданд. Меҳрубон Каримов, ҳоло фурсат дорем, биёед як бори дигар бубинем. Ҷасурона, лекин ба ту вай намекунам, зарба мемонем, ки зарба набояд монем, зарба зананд. Салаҳ Саид Яҳё. Яҳё. Салаҳ Саид Яҳё фаъолтар шуд аз иштибоҳи Амирбек Ҷурабоев. Аз миёни боз ҳам бибинед, шаш, ҳафт нафар аллакай зарба зад. Фурсати стандартии дигар, ҷаримаи зарбаи кунҷӣ ҳам инҷо аз ҷониби сурхпӯшҳо зада шуд. Офарин, Рустам. Мемонанд, ки зарба зананд, набояд, имконият метиҳанд. Бозингаро гирифтан дар кор, ба тӯб рафтан дар кор, ба сар мо беҳтар бозӣ. Камбудиое ки мо гуфтем, ҳамин камбудиҳо дар бозӣ ислоҳ кунанд. Дар бозии Ӯзбекистон мо намебинем ҳамин камбудиҳо. Мебинед, бояд, вақт ҳаст, ки мураббиҳо кор кунанд. Кор мекунанд, фикр мекунанд, ки барои ки бозӣ ҳалкунанда аст. Ҳоло акнун вазъият чандон дар гурӯҳи мо хуб нест. Ба ростӣ, акнун аз натиҷаи бозӣ хуб несту. Мо бар чӣ боварӣ дорем? Мо боварӣ дорем, ки бачаҳои мо ғурури тоҷикишон сахт, бо командаҳои сахт сахт бозӣ мекунанд. Тақдири рақобати Туркманистону Ӯзбекистон чӣ мешавад? Соати 20:20 ба вақти Душанбе. Фикр мекунам, ки дар ин ҷам Туркманистонам барои фақат як барои ғалаба мебуроянд, лекин ки маҳорате ки имрӯз футболбозони Ӯзбекистон доранд, мо дидем дар бозии Аман. Фикр аманиҳо сахттаранд аз туркманистониҳо, мо дидаистем. Фикр мекунам, ки бояд ки ба дили мо шавад, ғалаба кунанд Ӯзбекистон, бисёр хуб мешавад. Он вақт шаш хол мегирад. Туркманистон ба як имтиёз боқӣ имтиёз мемонад. Ва соҳиби ду имтиёз мешавем. Соҳиби ду имтиёз мешавем ва бозӣ натиҷаи бозии охир. Охирон агар дуранг кунанд, ба дили мо мешавад. Саломат бошед. Ин ҳамон лаҳзаҳои ҷолиб, фурсатҳои хеле муносиб ва имкониятҳои ҳарду даста дар қисми дуюми бозӣ буданд. Меҳрубон Каримов ба ҷои Эҳсони Панҷшанбе ва Маҳмадалӣ Азизбоев ба ҷои ин дар ҳамон дақиқаи охирин буд, ки Ҳамина гуфтанӣ ҳастем, ки бо як борига ки раҳмат ба федератсиони футбол, раҳмат ба раиси футболи мо, ки КАФа роҳбарӣ мекунанд, КАФа роҳбарӣ мекунанд ва ҳамин КАФа ба мо боварӣ карданд ва ҳамин бозӣ мегузаронанд. Лекин мураббиёи муҳтарам, охир шумо барои чи 3-4 дақиқа, ман мефаҳмам, барои вақта гирифтан, ҳамин бачакое ки мо даъват кардем дар ҳамин бозӣ, мумкин буд, ки 10-15 минут мондан ба бозӣ буроянд. Мисол, мо надидем бозингаре, ки Шахтёр Донецк бозӣ мекунад, дар қаҳрамони Украина, ҳамин бачаке ки бозӣ кард дар як бозӣ, мисол, бозиш ӯ нарафт, лекин бисёр хуб мешуд, ки ин бача Тағйиротро барвақттар ба амал меоварданд. Ҳаминҷа камакак вафшем, ки мураббиёи муҳтарам ба ҳаяҷон дода шуданд, ки бозӣ ҳалкунанда аст ва ёам фаҳмидан мумкин аст. Қисми дуюм бисёр ҳам пур аз лаҳзаҳои ҷолиб, пур аз фурсатҳои муносиб, пур аз замон фалсафаи ғании футбол буд ва махсусан ҳолате ки Қисми дуюм, вақте ки мо дақиқаҳои аввала, ки вақте дидем, ки як Умарбоев. Умарбоев. Алиҷони Айнӣ. Алиҷони Айнӣ дута голоа метонистем занем, лекин камакак дарвозабонашон хуб баромад кард, камтар модан омад накард. Мо дилпур будем, дилпур будем ва голе ки мо, мисол, задем, моро бо рӯҳ дод ва дарвозабони вақт. Садрнишини нафари намуна дар бозии имрӯза киро медонед? Дарвозабона. Бешубҳа ба дарвозабон. Мегӯянд, ки дарвозабони хуб ними даста аст. Агар дар ҷои дуюм ҳам ихтиёр медоштед, ки як нафарро муайян кунед, насаби киро мегузоштед? Фикр мекунам, дар мақоми дуюм дар пайдоиши мансубаҳо. Мансубаҳо. Эҳсон. Эҳсон Панҷшанбе, бале, 100%. Ва Манучер Сафаров ҳам имрӯз аз худ як Манучер бо Эҳсон баробаранд, барои чи ки бинед, як партофти хуби Манучер ва як зарбаи хуби Манучер бо мо мебинем, ки ба болои дарвоза ҳамоҳангӣ дида мешавад. Ҳамин одама хурсанд мекунад, яке мо футбола дидаистем. Футбол ин фақат тупа задан нест, футбол ин фақат ба пой бозӣ нест, футбол камтар сарам кор бурдан дар кора. Ҳатман. Ҳамин чиё буд. Мебинем, партофти хуб, адресат дорад, яъне ба Панҷшанбе. Панҷшанбе намезанад зарба, партоф мекунад. Суръати муқовимати Ваҳдат Ҳанонов чаро суст буд? Фикр мекунам, ки бозингар каме хаста аст. Мураббиёи муҳтарам дар ҳамин хел бозиҳо мебинем, ки ҳамин командаи мо ҳозир мегирем, аман ҳисоб бозингарошон нестанд. Дар ҳолати пешинаи худ қарор надорад. Надорад. Ин ҳақиқатан як бозингари пурқувват аст. Фикр мекунам, ки дар ҳамин бозӣ агар ина камакак мешинондем, яъне истироҳат медодем, на ин ки ина як чанд каси дигара, мо ба ҳамин команда кати мо бой намедодем, бохт намекардем, барои ки он бозингари ҷавоне, ки ба ҷои Ҳанонов медуромад, вай заминое меканд, ки манам ҳастам. Ин кас камакак лат хӯрдагиам ҳастам, ба фикри ман, барои ки ихи Ҳанонов хе бозӣ намекард. Барои вай ана бозии Ӯзбекистон дар бояд Ҳанонов чӣ бояд бозӣ хубтар, беҳтар кунад ва шифо духтурои команда бояд камакак бачаҳоя барои барқарор барқарор кардан, ки мушкил аст камакак. Лекин фикр мекунем, ки мо метавонем бо командаи Ӯзбекистон бозии хуб ва метавонем, ки бозиро набозем, фикри банда. Ташаккур. Ва умед дорем, ки мо аз гурӯҳ мебуроем. Саломат бошӣ, барои боварӣ сипос. Ташаккур, ки бо андешаҳои ҷолиб, бо назари мутахассисӣ ба барномаи мо ҳам як ҳусни дигар бахшидед. Шахсиятҳои чашми кордон, онҳое ки аз алифбои футбол пурра бархурдору воқифанд, на танҳо аз алифбо, балки аз академияи футбол ҳам сабақи шоиста гирифтанд, ба равнақи кори мо, ба дурнамои футболи кишвар, ба мушаххас баён намудани фурсатҳои муносиб ва нуқсу иллату мушкилоти ҷой дошта баҳои муносиб медиҳанд. Ин бисёр хуб аст. Ташаккур барои суҳбат. Мо рӯзи 17-уми июн шоҳиди бозии охирини тими миллии футболи кишвар дар нахустин мусобиқаи Ҷоми миллатҳои кишварҳои Ассотсиатсияи футболи Осиёи Марказӣ хоҳем шуд. Мо бо дастаи Узбекистон, соҳибони майдон, ҳунарнамоӣ мекунем ва Туркманистону Умон дидори охирини худро ҳам дар ҳамин рӯз анҷом медиҳанд ва баъдан тақдири роҳат ба марҳилаи баъдӣ. Бисёр орзу мекунем, ки дастае, ки дар чемпионати ҷаҳон буд, Эрон, Тоҷикистону Эрон ҳамзабоно як бозии хуб нишон диҳем. Бисёр ҳам як саҳифаи таърихӣ хоҳад шуд, агар мо аз ин гурӯҳ дар мақоми дуюм ҷои худро ишғол кунему Эрон хоҳу нохоҳ дар ҳамон зинаи аввал дар муқобили Қирғизистону Афғонистон боқӣ мемонад. Ҳамин тавр? Бале. Саломат бошед. Барои андешаи ҷолиб як бори дигар сипос. Саломат бошед ва бинандагони азиз, рӯҳафтода набошед. Тақдири нерӯсанҷии даври сеюм мавқеи тими моро дар ин мусобиқаи аввалине, чун баён кардем, муайян месозад. То умеди фардо саломату комёб бошед. Ва бозии ин гурӯҳ миёни дастаҳои Туркманистону Узбекистон соати 20:20 баргузор мешавад, ки шумо онро аз телевизиони футбол метавонед, ки тамошо кунед. Боқӣ саломату пирӯз бошед. Шаб ба хайр.